салом бинандагони ҳамешагии телевизиони Сафина ва роғибони барномаи Нақш. Ин порча аз намоишномаи Тарма буд манзури шумо. Намоишномаи Тарма аз рӯи асари нависандаи турк Тунҷер Ҷуҷеноғлу дар таҳияи коргардони узбек Олимҷон Салимов рӯи кор омадааст ва дар зиёда аз 140 театри дунё ба намоиш гузошта шудааст. Боиси хушбахтӣ аст ки ин намоишнома бо ҳунари ҳунарпешаҳои театри тоҷик низ пешкаши роғибон гаштааст. Мо аз намоишномаи Тарма ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Шогун Давлатбековаро дар барномаи Нақш қаҳрамон интихоб кардем ва бовар дорем ки ин навбат атрофи намоишнома ва ҳунари ҳунарпеша маълумот хоҳем гирифт. Салом, рӯзу рӯзгоратон пур аз шодӣ бошад. рӯзи шумо ҳам ба хайру шодӣ бошад. саломат бошед. дар намоишнома худи коргардони маъруфи Ӯзбекистон Олимҷон Салимов ҳунарпешаҳоро аз театр интихоб кард ва ё дар пешниҳоди театри шумо нақш офаридед? аслан шумо худатон медонед ки Олимҷон Салимов ки дар театри мо меҳмон буд, хусусан дар ҷумҳурӣ меҳмон буд, барое ки аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ки ҳастам ва аслан ман ки ҳунарпешаи ҷавон ҳастам ва намедонист дар бораи ман умуман. Интихоб аз худи театр буд, дар нақш асосӣ ки маро интихоб кардам ва баъде ки коргардон омад Олимҷон Салимов, яъне коре ки бо мо шурӯъ кард, аввал хела фикр мекард ки оё аз уҳдаи нақш баромадани ҳунарманде ки ин қадар ҷавон аст, бале он қадар кори зиёд накарда будам. дар нақши асосӣ намоишам намоиши хеле вазнин аст ва вақте ки худи театр интихоб кардагӣ буд ва Олимҷон Салимов ҳам ягон монеа нашуд дар байни кор ва баъдан корро бо мо шурӯъ кард. дар ин намоишнома Манучер ҳамсари шумо интихоб гардида буд ва шумо ҳангоми нақшофарӣ кӯшиш мекардед ки касе садоятонро нашунавад. ҳангоме ки қиссаи бибиву набира оғоз мегардад, ҳамсари шумо аз ваҳм дасту по хӯрда мешавад. аслан мақсади буронидани зани ҳомиладор аз нақли биби дар чӣ будааст? медонед, намоиш ки худаш номаш Тарма ҳаст ва ӯ дар як ҷое аст ки агар кам тарак овоз баланд шавад, яъне зани ҳомилара шумо худатон медонед ки ҳангоми таваллуд кардан албатта овоз мебарорад ва агар зарраи овоз баланд шавад, тарма мехарад ва ҳамаи қишлоқ, ҳамаи деҳа, ҳамаи одам дар таи тарма мемонанд ва сабаби гӯрондани зани ҳомила аз ҳамон сабаб буд ки як одам мемурад. ҳамаи одамоне ки овозаш набарояд ки одамо дар таи тарма монанд, яъне ҳамашон ҷон нисор кунанд барои як зан, барои ҳамин мақсади асосияшон ҳамин буд ки бояд зани ҳомиларо гӯронанду дигарро яъне зиндагӣ кунанд. ин қисса ҳаққонӣ будааст. дар як деҳаи дурдасттарини кӯҳистони Туркия як қабилае будааст ки тарзи зиндагиашон ҳамин будааст, ҳамин бо тарсу ҳарос. ин ҳамин асар асосан дар бораи тарс аст ки воҳима мардум аз тарси он ҳама кору борашон дар ҳамин мавсими тармафароӣ ва ё ҳама чиз бои қонуну қоидаи худашон аст. ҳатто то дараҷае шуд ки баланди гап намезананд, ҷанҷол намекунанд, садои тир намебарояд, хархаша мекунанд, якҷар ҷиғ намезананд бо овози баланд, гирияи баланд мумкин нест, яъне аз тарси он ки мабодо як лапиш вай шаваду тарма фарояд, ҳамин тамоми ҳамин деҳаро пур мекунад. ин як вақтҳо будааст, 50 сол пеш ҳамин хел будааст воқеа, гӯё ҳамин воқеа ки зане ки духтаре ки ҳомиладор шудасту мавсими тарма ба охир нарасидааст ва аз рӯи қоидаи қонуни худашон ҳамун зана зиндагур мекунанд, яъне овозаш набарояд, мабудо ки тарма фурояду тамоми аҳолии деҳаро зер кунаду нобуд кунад. режиссёре ки Олимака, ин режиссёри бисёр бақувват буд, бо таҷриба буд, яъне
این اثر رو بسیار دوست می داشت، می خواست همین اثر. بعد اومد وقتی که خوندیم اثر پرقوت است، حقانی. برای هنرمند هر یک نقشی که هست همونجا یک متریال خوب است. یعنی یک در همون نقش بایگانی برای اکتور هست، یعنی خاراکتر است، طرز گفتار است، طرز رفتار است. یعنی زنده کردن وای با عهده اکنون هنرمندو که هست و هر کس با هنر خود رو زنده میکنه. برای من خیلی افتخار بود که با چنین هنرمندانی که استادانی من بودن، رجب گل قاسم و استاد تقوی مراد روزیقوف، استادانی که به من درس میدادن در دانشکده فرهنگ و سند، و این برای من یک افتخار بزرگ بود که من در قطار استادانم یک نقش اساسی را بازی کردم. اگر فکر میکنم که اگر استادانم نمی بودن، اگر کمک استادان نمی بود، فکر میکنم که من اونقدر از عهده نقش نمی برآمدم، برای که یعنی هر لحظه که استادان بازی میکردن، نقش میآفریدن، من رنگ یک دوست بودم. یعنی کنجکاوانه تماشا میکردم، میپرسیدم که ذره هم باشد برای خودم چیزی را بگیرم که یعنی در آینده برای من یک درسی کلان شود، یک هنرمندی شوم که البته در برابر ویرانه، لیکن ذره هم باشه چیزی از استادانه برای خود گیرم، و این برای من یک افتخار بزرگ بود. در رول جوان با دو جوان بود. شاگون یک خودش تنها و دو جوان دیگر بود. بعد در دیگر نقش‌های دیگر هم جوان‌ها بودن. من برای چی میگم؟ برای هنرمند اینجا متریال خوب بود و با مهنت بسیار. ما شب رو نمیگفتیم، روز رو نمیگفتیم. بعد اون وقتا نمایش ها میشن، بعضا ما میشه از ساعت 4 بیگاه سر میکردیم تا ساعت 8 و 10 و این خیلی، و زحمت بسیار کشیدیم، عذاب هم کشیدیم. لیکن این نتیجه خودش رو داد که من بسیار شبه داشتم از همون نقش‌های اساسی که بود. همون شاگون این خیلی اکتریسی گرچندی که جوان هست، این اکتریسی بسیار با مهارت است و در همون راه یافت، در همون قپید همون نقش از روزهای اول قپید و با وی کار آسان‌تر بود. اهل اویلا برای زنده موندن و آرام نگه داشتن ترما کوشش و تلاش‌های زیاد میکنند. به خصوص آنها میخواهند مهلت تولد را به تأخیر گذارند. از این خاطر کلین رو نمیگذارند که طفل را به دنیا بیارد. همینطور نه؟ بله، همینطور است. خیلی برای من عذاب بود، خیلی مشکلی های زیاد بود. حتی لحظه های می شدن که در وقت تمرین که اگر شما نمایش تماشا کرده باشه با آواز شاپت گپ می زدیم، بلند گپ نمی زدیم و این برای ما کم ترک عذاب بود در اول. بله مشکل بود و میدونید مهری جان، مشکلی نغزی مشکلی در چی است؟ وقتی که هنرمند یگان مشکلی رو بیند، اگر عموما در صحنه در ایجادیات فکر میکنم که برد میکنه. با آوازی پس گپ زدن تصور کنید قریب 1 ساعت زیاد باید آواز بلند نبراید. همون قدر حالتی که هست، همه حالت ها با دل هست، با صدای پست هست و
дар ин намоишнома бисёр ба ман кӯмак расонданд устодон, бисёр ёрдам намуданд. Зеро ин яке аз нақшҳои ман буд, ки дар нақши асосӣ будам ва хеле ҳам душвор буд. Бо заҳмату кӯшиш рӯи саҳна баромадем, бозӣ кардем. лаҳзаҳое мешуданд ки дар вақти тамрин ман бисёр халал мерасондам, меғалтидам, беҳуш мешудам, барое ки азоб буд. Як духтараки ҷавоне ки зани ҳомиларо дар ҳаёт ки дидагӣ набудам, барои ман азоб буд ки зани ҳомиларо чӣ хел бозӣ кардан дар кор ва мекофтам, ҷустуҷӯ мекардам. ҳатто ҳамин хел вақтҳоам буд, ки вақте ман аз театр мебаромадам ва дар роҳ ё дар ягон ҳамсоягӣ, дар ягон ҷо агар ман зани ҳомиларо медидам, ман ана ҳам хеле тамошо мекардам, ки чӣ хел роҳ мегардад, чӣ хел нафас мекашад, чӣ хел мешинад, чӣ хел дам یعنی мегирад. تجربه میگرفتید. бале, барое ки ман худам таҷрибаи ҳомиладориро дар ҳаёт надоштам. ҳунарпеша тағои Мурод Розиқов ҳарчанд кӯшиш мекунад ки садои баланд бардорад, вале аз хатари тарма дар ҳарос аст. аз ин хотир фарзандон мехоҳанд садои ӯро идора кунанд. کشتن یا که با مرگ خودش بود پسمان ها رو بوی کردن با لیکن من ندانم که او را من ҳангоме ки аҳли оила хабари тавлиди тифлро мешунаванд, ба таҳлука меафтанд ва мехоҳанд барои осонии кор мумадояро даъват кунанд ва шумо аз ин кор нороҳат мешавед. сабаб дар чист? ман дар таҳлука барои он меафтам, ки яъне мурдан намехостам ва яъне мо ду ҷавоне ки нав оиларо барпо карда будем ва аслан дар ҳамон вақту соат бо зану шавҳар ҳамхоба шудан мумкин набуд, барое ки яъне вай як ангушти дигар монд, ки тарма бояд фурояд. ва аз ҳамин сабаб вақте ки момодояро фарёд кардан, на ин ки ман аҳли оила дар таҳлука меафтад, барое ки албатта намехоҳанд ки ё келинашон ё худашонро зери хатар гузоранд. вақте ки баъди 50 сол бо ҳамин воқеият такрор мешаванд, инавай 2 рӯзи дигар муҳлат агар мешуд, 2 рӯзи дигар ҳамон оба мечакидаст, ҳамон сатилма вақти сатил пур мешуд, барои мисол, ана он вақт ино аз рӯи ҳамон чен мекардем. яъне вақти тармафароӣ қатъ мешавад, баъд таваллуд кардан мумкин, дигар бозиҳо кардан мумкин, шикор кардан мумкин. 2 рӯз намерасад ба ҳамон таваллуде ки ҳамин духтарак ҷавон ҳомиладор аст вай мешавад. вақте ки дар ташвиш мешаванд, вай аломатҳои ҳомиладорӣ вай муайян мешаваду вақте ки ҳамон занаки дигар мебоду мефаҳмад ки баъд ин як воҳима мешавад, як чиз мешавад, ки як воқеаи муҳим аст, ки ин як фоҷиа аст. фоҷиа на танҳо барои ҳамон духтарак, фоҷиа барои шавҳараш, фоҷиа барои оилааш, фоҷиа барои худаш, фоҷиа барои кӯдакаш, фоҷиа барои ҳамон деҳа. ин одамо аз тарс ана ҳамона қоида риоя мекунанд. ҳамон лаҳзаҳое ки оғози намоишнома сар мешуд, як монологе дорад ҷавон худаш, вақте ки ҳамсараш аз хоб мехезад, мегӯяд ки сар шуд. ана ҳамон дарде ки ҳоло вақт ҳаст барои таваллуд шуданаш. ва ҳамин нақш, тамоми нақшаро агар ки оғозашро ёфтӣ ва анҷомашро ҳам меёбӣ. ва бисёр мо сари ҳамин кор мекардем ва монологе буд, ки занамро хоб мекунам, ором мекунам, ки ором шав, ҳамаш хуб аст, дард нест. як монолог ки хеле аҷоиб буд.
барои ҳамон бисёр заҳмат кашидем, бисёр кор намудем. ҳангоме ки сокинони маҳал барои нобуд кардани шумо ба хона ворид мегарданд, албатта бароятон дарди сангин буд. ҳамин лаҳзаи намоишномаи тармаро нақл мекардед. ин хеле таҳшат аст. Масалан ман вақте ки ҳамбозонам меомаданд ва вақте ки диловар ҳамбози ман буд дар ҳамон саҳна сони сафедро мегирифту печонданаш сар мекард, медонед маро як даҳшат зер мекард, мисле ки ҳаққонӣ аст, барое ки ҳунарманд чизеро ки дар саҳна нақш меофарад, эпизод бошад, чизе ки набошад ва даруни ҳамон нақш яъне чизи аслиро меофарад ва барои ман вай мисли ҳаққонӣ тофт ки ҳозир маро ҳамчун шогун гирифта меравад, зинда ба гур мекунад ва ин барои ман хеле даҳшат буд ва бисёр мегиристам. Ҳатто устод ғолиб исломов гуфтанд ки вақте ки дар чашмоитон нигоҳ мекардам, баъд аз намоиш гуфтагӣ буд, вақте ки ман дар чашмоитон нигоҳ мекардам, хаёл мекардам ки дар намоиш ғолиб исломов фармон медиҳанд ки келина гиреду барои зинда ба гураш кунад. як ҷое ҳаст ки унҷо ҳамон раис худаш дилаш месӯзад ба ҳамон духтар, худаш намехоҳад ки вай ҳамин зинда гур кунанд аз рӯи қоидаи қонуни худашон, лекин маҷбур аст барое ки тамоман дигар деҳа наҷот ёбад, ин ҳамон қарора мебуроранд. вақте ки мебиёд қарора мехонад ва вақте ки пеш аз фармон баровардан онам раиси ҳамон сардори ҳамон деҳа ваям худаш тоқат намекунад, як лаҳза худашро аз даст медиҳад, ашкош мебароянд бо ҳамон фармонаш чӣ кор кард, илоҷ нест дигар. ин қоида ҳамин хел аст, расм аст, русум аст. тарс ғалаба мекунад инҳоя ва ҳамон як лаҳза баъд ҳамин олимака ман хостам ина давом диҳам ҳамон чиза, не ини тарс гу як лаҳза ҳамон аламат мебиёд, ашкат мебиёд, лекин ҳамона бояд ту نیست کنی، تو باید تو گم کنی با خاطر زندگی دیگر همدیهایان. بعدی 50 سال ما باز بچینی وضعیت رو چاپ شده. ایلوژی دیگر نیست. ما باید قانون و قاعده رو از فدایم اجرا کنیم، چون که وضعیت حاضره وسط اهل جماعت بدبختی آوردنش ممکن. همین طریق که اینو خبر دارم همین زمان سودی دارن خواهده موری نکردن و سودی با شما خبر رسوندن. متاسفانه گفتن که سر تولد میکنند و این باوری کلی داره نکن. شاید ضرورت یک بار دیگر تشخیص کردن زن باشم. کجا به تشخیص نیست، همش نمیتونست. اما چه؟ дар ин ҳолат ишқ ғалаба мекунад ва ҳамсарашро аз чанголи рақибонаш раҳо медиҳад то ба ҳамсару фарзандаш умри дубора бубахшад. дар бораи манучер ва нақшофарии он дар намоишнома каме нақл мекардед. аслан мо ҳамроҳи манучер дар бисёр филмҳо, роликҳо зану шавҳарро бозӣ мекунем ва фикр мекунам барои манучер ҳам ҳамроҳи ман бозӣ кардан осон аст, барое ки мо хеле ҳамбоз зиёд ҳам дар театр, ҳам дар филму дар ролику дар бисёр ҷоҳо мо яъне ҳамбоз ҳастем, бисёртар зану шавҳарро бозӣ мекунем ва барои ман он қадар мушкил набуд ҳамроҳи манучер яъне тамринро гузарондан, нақш офаридан барои ман он қадар мушкил набуд. албатта манучер дар нақш азоб кашид, барое ки ин як нақши калон буд, нақши асосӣ буд, нақше буд ки яъне барои манучер фикр мекунам якумин нақше аст ки нақши вазнин буд ва барои ман хеле кӯмак кардагӣ буд дар нақш. Акё росташро гӯям, маро интихоб нанамуданд аввал. Ман шодравон
Назирмат Мусоев ҳангоме ки ин намоишномаро хонд аз саро ба ҳуҷраи мо даромад, гуфт ки манучер дар ин намоишнома Шеру Ватандор ва Ҳасанов Аҳлиддинро номнавис шуданд. Рав ан ҳамин намоишномаро гир, ҳамин нақшро гир. Чӣ нақш аст? Гуфт рав гир аз дасти роҳбар хон, иншоалло мақбулат мешавад. Рафтам гирифтам, гуфтам ман ҳаминро бозӣ мекунам ва хубам шуд ки гирифтам. Бо як боварӣ хубам шуд ки гирифтам. Роҳбари театр гуфт ман аз шумо бовар надоштам манучер. Ва ман гуфтам ки аз зодаш манучер намебарояд. Лекин гуфтам не, ҳар чизе ки дар дили ман аст, иншоалло вай бояд як чизи хуб барояд. ҳангоме ки дасту бозуву даҳону бинӣ мебанданд, шумо эҳсоси марг мекунед, чун ишқ содиқона бо зиндагӣ пойдор мемонад. Аз рӯи асар ҳамин гуна намоишнома мураттаб гаштааст. ишқ ғолиб баромад албатта. ин якум. дуюмаш ин ки ман ҳамроҳи шавҳарам бисёр мехостем таваллуд кунем. ва сеюмаш ғолиб ба он хотир баромад ки яъне маълум гашт ки чӣ қадар овоз барои тарма намефурӯяд. Вақте ки масалан дар вақти таваллуд дод мезадам, гиря мекардам, ҳатто овози тир баромад ва ин қадар мардум яъне интизор буданд ки ҳозир тарма мефарояд. Яъне вақти таваллуди ман расид ва дигар чора нест, дигар илоҷ нест, бояд таваллуд кунам, барое ки вай дигар ҳеҷ кор карда намешавад. мудоме ки ман яъне таваллуд кардам, кӯдак зиндаву саломат таваллуд кардам ва худам зиндаву саломат мондам, гирду навои ман ҳама зиндаву саломат ва ин қадар интизор шуданд ки яъне на овози тарма, на худи тарма ва мардум аз хурсандӣ як овози ҷонкоҳе бароварданд ки ин қадар сол яъне бо овози шопут гап задан, ин қадар сол овози баланд нашуниданд, ин қадар сол яъне дар ҳарос буданд ки агар камакак зараи овоз баланд кунем тарма мефарод ва ҳамаи мо яъне мемурем. Ва аз ҳамин сабаб як овозе бароварданд ки яъне овози хурсандӣ буд, гирияи хурсандӣ буд. песи бисёр ҷалбкунанда аст. бисёр ба мардум водор мекунад ки охир ин хусусияти ҳамин тарсу будан ин ҳаёти одама, психологияи одама вайрон мекунад. барои ҳамин ба тамошобин бояд амона нишон медодем ки манам хеле аз ин чизакҳои даст кашанд. зиндагӣ пешрафта истодааст, равнақ ёфта истодааст. ин техника, технология нав вай шудааст. ҳамин мардум то ҳозир ҳамин баъзи урфу одатҳое ки ҳаст, на танҳо тарс аз тарма, тарс аз дигар чиз ҳам ҳаст, тарс воҳима аз дигар урфу одатҳои дигар ҳаст. ҳамина бо тарки ҳамин чиз кунад. ин бисёр чизи тарбияӣ буд, муҳим буд. тавлиди тифл албатта бароятон хушбахтӣ овард ва тавонистед дар роҳи ишқ муваффақ бошед. худи директори муассисамон мехостанд намоиши тармаро бо коргардонӣ яке аз коргардонҳои берун аз тоҷикистон рӯи саҳна биёранд ва ин як лаҳзаи хушбахтӣ буд, як лаҳзаи нотакрор буд. ҳатто бовар мекунед мо
тамрини намоиши тармаро аз соати 5 бегоҳ сар мекардем ва то соатҳои 11-12 шаб машқ мекардем. Хунукиро хунукӣ намегуфтем. Аслан дар хунукӣ дар зимистон мо машқ мекардем, лекин чӣ хеле буд ки мо он қадар хунукиро эҳсос намекардем. Яъне ин як лаҳзае буд ки лаҳзаи хеле фаромӯшнашаванда буд ва коргардон Олимҷон Салимов як коргардоне буданд ки коргардоне мисли коргардонҳои мо. Олимҷон Салимов хислати ҷанг кардан надоштанд. Хеле мулоим мефаҳмиданд ва ин як лаҳзае буд ки лаҳзаи фаромӯшнашаванда ва мо фақат аз ин лаҳзаҳо ёд мекунем, барое ки намедонам дигар ин хел кор мекунем. Аслан кори мо беҳад вақте мо бо устод Нозим Меликов кор мекунем хеле сахтгир астанд он кас. Аввал барои ҳунармандо озодӣ метиҳанд ва вақте ки яъне ҳунарманд ки худ аз уддаи нақш набаромад ё ин ки коргардонро ки қонеъ накард, устод хеле сахтгир астанд ва ин як илҳом барои аслан барои ман як илҳоми бузург мешавад ки ҷонканда кор мекунӣ ва яъне нақша мебарорӣ ва фикр мекунам ки барои ҳамаи ҳунармандоне дар ин намоиши тарма бозӣ кардан, яъне банд будан ва бо коргардон Олимҷон Салимов кор кардан, ин як лаҳзаи фаромӯшнашаванда буд, як лаҳзаи хотирмон буд. Рафташ бигӯям, ман инҷо барои мурдан омадам. Бародарамро мефаҳмам. Ман ҳам мисли бародарам дод задан мехоҳам. هیچیمان عقل نمی‌فراید. خدایا مدد. намоишнома як ғулғула баровард, як тозагӣ овард дар ҳамин театри мо ва дар эҷодиёти ҳамаи ҷавонон. дар ин намоиш қариб ҳамаи ҷавонон банданд. баъд мо нақша доштем дар фестивали Ӯзбекистон дар Тошканд ина бурда намоиш метиҳем. дар Фарғона маслиҳат буд ки 10 рӯз дар Фарғона мебарем, ҳамин ҷоҳои тоҷикнишинӣ ҳастанд ку ҳамон ҷо ба. Лекин аз сабабе ки касалӣ омад, коронавирус омаду чиз омад, 2 сол роҳҳо маҳкам шуд. мо ҳунармандон бо намоиш, бо намоишҳои нав ба нав, бо тамошобинон зинда ҳастем. илҳом зиёдтар мегирем вақте ки тамошобин зиёдтар ба театр мебиёд, яъне зиёдтар ҷалб мешавад ба ҳунари мо, ба кори мо. ин барои мо як илҳоми тоза мешавад. намоишнома бо фоҷиа оғоз мегардаду бо некӣ анҷом меёбад ва чӣ тавре мушоҳида кардем, аҳли Толор низ ин намоишномаро хеле хуб пазируфтанд. дар намоишномаи Тарма ҳунарпешаҳо кам нестанд ва месазад ки ҳар яке онҳоро ҳамчун қаҳрамон ном бурд ва ба санъаташон арҷ гузошт. аз суҳбат бо шумо хеле хушам омад ва ташаккур мегӯем ки атрофи ин намоишнома ва нақши худ каме ҳам бошад ба мо маълумот додед. ташаккур барои иштирок дар барнома. бинандагони гиромӣ, бори дигар хотиррасон мекунем ки қаҳрамони имрӯзаи барномаи нақш будан аз намоишномаи Тарма ҳунарпешаи ҷавони театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Шогун Давлатбекова. хайр, то дидори навбатӣ.